бисёри бачаҳо ҳастанд ки савол метиҳанд ному фамилия алиш кардагим, паспорт алиш кардагим, оё ба автобус сафар кунам метавонам гузашта ё ки ба самолёт ё ки через Беларусия ё ки через Қазоқистон. ва дар ҳамин ҷа бародаро мо пайдо кардем шахсеро ки ҳам базаи ФМС қатӣ, ҳам базаи МВД қатӣ, ҳам базаи ФСБ қатӣ. яъне дар иҷа и апа яъне МВД қатӣ тоза, ФСБ қатӣ тоза, ФМС въезди апара запрет мондаган. дар иҷа маълум мешавад ки сабабаш навистагие ки яъне и апа дар ҳамон муддате ки бояд Россияро тарк мекард, тарк накард. Сабабаш ҳамин сабабай, дига ягон сабаб надорад. Қадамое ки мехоҳем штрафотона проверка кунем, штраф дорен ё надорен, дар як ҳафта яъне ҷавоби шумо тайёр мешавад. ана михе отчётое ки дар болои экран мебинед шумо дастрас мекунед ва дар ҳақиқат шумо ба боварӣ уже метонен ки сафар кунед ё ки агар маҳкам боша метонен ки сафар накунед ва вақти худтонам сарф накунед. ва бисёри бачаҳо савол метавонанд ки ягон роҳи пулиш ҳаст ё ки ягон роҳш ҳаста ки через Беларусия, ягон роҳш ҳаста ки дар граница бигзарем мо депортатсияем ё ки въездому запрет дорем. бародарои азиз, илтимос хоҳиш мекунам, аз сабаби ҳамин роҳҳои пулӣ, посредникӣ манда муроҷиат накунед. он чие ки ҷавоб дода наметавонам ба ӯ кор ман даст намезанам. ассалому алайкум, хушомадем ба канали Ройгон Авиа. айни ҳол шумо тамошо кардастед канали Ройгон Авиара. раҳмат ба ҳамон нафарое ки боварӣ карда харидори билети самолёт мекунед мо ва инчунин харидори билети автобус. имрӯза маълумото дар бораи билетҳои самолёт аз Тоҷикистон ба Москва ва инчунин аз Москва ба Тоҷикистон дар моҳи март ва апрел. расои худтона дареғ надорем, подписатсияро фаромӯш накунед ва комментариҳои хуба дареғ надорем. бародаро, як сухани ширини шумо мотиватсия метиҳад ки мо ҳаракат кунем дар видеои оянда беҳтарин маълумотро пешкаши шумо бигардонем. мегзарем ба нархҳои билетҳои самолёт. дар моҳи март душанбе Москва аз 23000 то 21500 рубла то охири марта шумо метавонед харидорӣ кунед аз авиакасаи Ройгон Авиа. ва инчунин дар моҳи апрел аз 22000 рубл то 26000 рубла аз Тоҷикистон шумо метавонед харидорӣ кунед. ва ногуфта намонад ки бародаро маълумотое ки дар бораи билетҳои самолёт ман шумода мерасонам, хубтараш рақамое ки дар болои экран мемонам, шумо метавонед ки дар WhatsApp нависен ё ки занг занен, ҷавоби пратарша гирем. ба хотире ки имрӯз ман видеоро пешкаши шумо мегардонам, шояд тағйир биёба нархҳо. ва нархҳоеро ки ман пешкаши шумо мегардонам, ин нархҳо фақат ай ҳама арзон шай, яъне ҳамо авиакомпаниҳое ки арзонанд. ва мегзарем ба хатсайри Москва душанбе. дар моҳи март аз 8000 то 9000 шумо метавонед ки харидорӣ кунед то охири моҳи марта. ва дар моҳи апрел аз 8000 то 12000 рубла метавонед харидорӣ кунед. ва нафарое ки мехоҳед иди муборака қатъи падар модар бигзаронед ё ки қатъи зану фарзандотон, ҳатман пешакӣ харидорӣ кунед ки шояд билет қимат шавад. клуб Москва. аз клуб ба Москва дар моҳи март аз 18500 рубл то 20500 рубла метавонед харидорӣ кунед ба нархи ҳозира. дар моҳи апрел аз 19000 то 27000 шумо метавонед харидорӣ кунед. ва аз Москва ба клуб моҳи март, яъне то охири моҳи марта аз 6000 рубл то 8000 рубла шумо метавонед харидорӣ кунед. дар моҳи апрел аз 8000 то 15000 рубла метавонед харидорӣ кунед аз Москва ба шаҳри клуб. нафарое ки дар рӯзи ид айҳози харидорӣ мекунед, иншааллоҳи канали Ройгон Авиа бетараф нест ва мо аксия кардем ҳамон билетҳоеро ки фақат дар рӯзи ид меғалта числа, ҳамон билетҳоро иншааллоҳ шумо ба аксия метавонед харидорӣ кунед аз авиакасаи Ройгон Авиа. рақамҳои болои экранда ки мебинед, ин рақамҳо официални рақамҳои авиакасаи Ройгон Авиа. мегзарем маълумот дар бораи билетҳои Хуҷанд Москва. дар моҳи март аз 16500 рубл то 17000 метавонед харидорӣ кунед. дар моҳи апрел аз 16500 рубл то 19000 метавонед харидорӣ кунед. ва инчунин аз Москва ба Хуҷанд дар моҳи март аз 9000 то 9500 рубла метавонед харидорӣ кунед. ва дар моҳи апрел аз 9000 то 10000 метавонед харидорӣ кунед. аз Москва ба Хуҷанд сафар кунед. Бохтар Москва. аз Бохтар
20500 рубл то 23000 рубл метавонед харидорӣ кунед ва сафар кунед ба Москва. Ва дар моҳи апрел аз 24800 рубл то 26500 рубл. И ба нархи ҳозира ҳай фақат северный ветер парвоз мекунад аз шаҳри Бухтар ба Шереметова. Рейсҳои автобус ногуфта намонад ки аз Душанбе то метро Котельники 1500 сомон ва аз метро Котельники то Душанбе ногуфта намонад ки акция пешаи Наврӯз нафароне ки мехоҳен шумо сафар кунед ба пеш зану фарзандотон ё ки пешаи моҳи шарифи Рамазон дуои падару модара гирен 3500 рубл аз метро Котельники Азиан Экспресс мебиёяд бародаро. Рақамҳои болои экранда метавонед занг занед, ҷойи худтонро брон кунед ва омода сафар кунед то Душанбе прямой рейс. Ва бениҳоят зиёди саволо мешавад ки аз Душанбе занг мезананд, хо аз Федератсияи Россия занг мезананд, рейсо прямоя ё ки не. Ва ба ин савол ҳам пурратар маълумот метавон. Бародарои азиз, ҳамон нафароне ки мехоҳед дар ҳақиқат шумо прямой рейс қати равен, ҳама вақт пешакӣ занг занен ва дархост кунед ки ман мехоҳам прямой рейс қати фақат равам. Ва ман шумода мегӯям ки кадом рӯзо, кадом числа фақат прямой рейс мешавад ки шумо автобусҳои рақами давлатии Тоҷикия да ҳамун сафар кунед. Через пересадка бихоҳед, через пересадка, прямой бихоҳед, прямой, чӣ хеле ки хоҳиши дили шумо мо ҳамон мекунем, то ки шумо фақат розӣ бошед ва комментариҳои хуби худтона дареғ надорен. Конкретно скажите, шофёр, конкретно скажите, когда мы уедем, да, давай, тогда мы выходим, мы курим, да, мы кушаем, блядь, выпьем, блядь, отвылез сделаем, все. Яго шароит надора. И видеоро мо равон кардан, мо дидем ва и автобус аз ширкати Хуҷандтранссервис нест. Занг задем калонода, равон кардем видеора, дидан. Ҳар вақте ки шумо харидорӣ мекунед, хо самолёт боша, хо вертолёт боша, хо поезд боша, хо автобус боша, пурсен чӣ ширката, кияй, чияй. Ман бениҳоят хирсандам. Хубтарае ки видеовизиқи вақте ки шумо мана мебинед ва харидорӣ мекунед ва и ба бовария. Пешаи Наврӯз бениҳоят аксияҳои хуб шидаги дар авиакасаи ройгон, ҳам автобусда, ҳам самолётда. Ва дигарҳо видеоро поделиться кунед, то ки дигарҳоро ҳам хабардор бошанд.